Салому алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки мебинед, бисёр бародаро, бисёр ҳамватанон фақат телефон мекунанд, стройка мепурсанд. То ҳамин ҳозира бовар кунед, ман фақат кофтукоби мисол надёжни одамо будам. Ман алҳамдулилла ҳозир як фирми нақс кати ҳамкория сар кардем. Ман ҳамин рӯз ба кор каменщики, кладчико, шкатурчико, аз дани время каменчико, кладчико дакор. Номери ман дар зер навор мешавад, занги шуморо интизор ҳастем. Ман ҳамин объектҳо ҳамеш худо хоҳад иншоалло, агар иншоалло одамои надёжни, одамои коркун фақат дакор. Пулаш гарантия кати худо хоҳад иншоалло, аввал худо, дуюмаш иншоалло мо гарантия метем. Худо хоҳад шумо кор кардед, ҳаққони агар мисол меҳнат кардед, ҳалол меҳнат кардед, пулаша ман иншоалло отвечат мекунам. Мана худо бошук. Ман фақат телефон мекардам, стройка ёвед. Кори постояннаам дорем. Мана ҷои гармам ҳаст, ҷои гармам гӯед, ҷои гарм стройка гӯед, стройка. Пули мисол нормальни гӯед, мана стройка. Ҳамин 1 миллион, 2 миллион мисол моҳаш агар калачкои мисол бригадои то 10 нафар, 15 нафар бошанд, мисол пули нормальни мехобонем. Пулатона офис ҳаст, адреси офис ман худам мисол хам мешиносед. Иншоалло отвечат карда пулатона гирифта метем худо хоҳад. Бародари азиз, ман инҷа ба ҳамчун менеҷер мисол хеле ки мисол ман дакор шаб пула мисол шумо кати рӯбарӯ мекунам, офиса меред, ҳамонҷо пули худтона мегиред. Номеротона, номери ман дар зер навор мешавад, занги шумо интизор ҳастам худо хоҳад. Кор ҳама ба мерасад. ин бо хоҳиши бародаро буд. Бисёри бародаро ватсапошон ба навистагӣ мисол метавонед ки бо нависе бародари азиз, ман ватсапам бисёр номер, ман кофта ёфта наметавонам. Кладчико, каменчико, занги шумо интизор ҳастам.